ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам, бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2107 саршидагӣ то Toyota Camry ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 144 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шидагӣ нестед, обуна шавед и дар видеои мо лайкро бигзорам. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунем, лайк гузорӣ мекунем. якум мошини фурӯшии мо мебошад и Hyundai Elantra ки соли бароиша 2017 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём моторш 2.0 литр, коробка передачи автоматика. нархи мошин 129 000 сомонӣ. ранги мошин мокри асфалт, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад. алишиам буда ба астраҷӣ ёки сечка болои сумбата гуфтагӣ. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. дуюм Opel Duty соли бароишаш 1996 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ, объём моторш 1.6, коробка передачи механика. нархи мошин 20 000 сомонӣ, ба рубл бигардонем 138 000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад, срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошад гуфтагия, боз арзонам карда мешавад. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред. сеюм Toyota Corolla соли бароишаш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём моторш 1.5, коробка передачи механика. нархи мошин 50 000 сомонӣ, ба рубл бигардонед 345 000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса, ягон камбудӣ надорад. хеле ки мебинед тозаак тофтеса. дар сурат японский аст, срочна фурӯхта мешавад. алиши неста, бародаро гуфтае ки занг назанен, алиш намешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охириш тамошо мекунед. чорум ВАЗ 2115 соли бароишаш 2003 сола дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ, объём моторш 1.5, коробка передачи механика. нархи мошин 10500 сомонӣ, ба рубл бигардонед 72 000 рубл мешавад. ранги мошин мокри асфалт аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки моторш инжектор мебошад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. боз гуфтагие ки магнитофонш экрана. камтарак наружка кор дорад. агар харидори аниқ бошед, боз савдо карда мешавад гуфтагие. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред. панҷум Toyota Camry соли бароиша 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор
قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشواری بنزین خالی ابی و موتورش 3.5 لیتره که коробка передач автоматика. нархи мошин 75000 сомония. ба рубл бигардонем 518000 рубл мешавад. ранги мошин сирх аст, кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт. шашум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra J дар кузови универсал қарор дорад. соли бароиша 10000 сол мебошад. дар ҳолати беҳтаринай қарор дорад. дар Ҷабор Расулов, сӯзишвори бензин газа, авио моторш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 43500 сомония. ба рубл бигардонед 300000 рубл мешавад. ранги мошин серебристия. мошина состояниша зури бад гуфтеса мотор, ходовой, баллонош зурай, техосмотрш навай. алиш карда намешавад гуфтагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти муфассалтарро аз худашон гиред. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад BMW Тройка. соли бароишаш 1993 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Қабодиён. сӯзишвори бензини холия, авио моторш 2.0 литра, коробка передач механика. нархи мошин 20000 сомония. ба рубл бигардонед 138000 рубл мешавад ки ранги мошин сиёҳай, кузаш седан мебошад. мошина состояниша зури бад гуфтеса ягон камбудӣ надорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra J ки соли бароиша 10000 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Оғун. сӯзишвори бензин газа, авио моторш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 35000 сомония. ба рубл бигардонед 241000 рубл мешавад. ранги мошин сабз аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. мотор, ходовой, баллонош 100%. документош то моҳи декабр ки агар гуфтага харидори аниқ бошед, бинед дар тори капот савдо карда мешавад. рақамҳояшон барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. боди хатар видеонаворро то охирш тамошо мекунем. бохабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. нӯҳум, Daewoo Lacetti. соли бароиша 2007 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, авио моторш 1.6, коробка передач автоматика. нархи мошин 56000 сомония. ба рубл бигардонед 386000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. ягон ҷои задагӣ, пусидагӣ ам надорад. радной краскаш, радной ҳамаи ҷош мебошад. баллонош 4 баллони нав дорад. тозаакай гуфтеса, кондисионерш ях мекунад. 1 сола ҳуҷҷат дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. даҳум, Opel Hatchback. соли бароишаш 1992 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ваҳдат. сӯзишвори бензин газа, авио моторш 1.6, коробка передач механика. нархи мошин 14500 сомония. ба рубл бигардонед 100000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад.
мотор ходовойш 100% срочно фурухта мешавад. сабаби фурухтаниш сум дар кора барои ҳамин қадар мефурӯшанд. боз гуфтагие ки агар харидори аниқ бошад бо савдо карда мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшии мо мебошад Nexi Daiwa ки соли бароишаш 1995 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Хуҷанд. сӯзишвори бензин газ авиё мотораш 1.6 коробка передачи автоматика. нархи мошин 17500 сомон. ба рубл бигардонед 120 000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. мошина тенҷи баъд гуфтеса ягон камбудӣ надорад. 4 та баллони нав дорад, 4 та электропакет дорад, мотор ходовойш зури бад аст. гуфтагие ки мошини чкалауса. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. 12 баз 2107 соли бароишаш 2003 аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ аст. авиё мотораш 1.6 аст. коробка передачи механика аст. нархи мошин 14000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 96000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. кузаш седан мебошад. мошина гуфтагие ки ҳамаш кардагӣ тайёр аст. далша биен ай пеш бинед. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро аз худашон гиред. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонобод бошед. ҳамин хел дастгирии моро фаромӯш насозед. лайк, подписатсияро ҳеҷ вақт фаромӯш накунед.